мавзӯи дигар Баҳодур Усмонов ва Шабоз Неъматуллоев ки чанде пеш дар мусобиқаи интихобии Олимпии Осиё ва Уқёнусия оид ба бокс иштирок ва рохати бозиҳои тобистонаи Олимпии Токиоро ба даст оварданд, ба ватан баргаштанд. Дар қатори масъулини соҳаи варзиш ва ҳаводорони зиёд дар истиқболи ин парчамбардонои кишвар ҳамкорони мо низ ҳузур доштанд. аз 3 то 11 март дар шаҳри Аммони шоҳигарии Урдун мусобиқаи интихобии Олимпии оид ба бокс дар қораи Осиё ва Уқёнус баргузор гардид. Дар ин чорабини дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҳайати 15 нафар аз ҷумла 12 варзишгар иштирок намуданд. хушбахтона ба ду тан аз мушзалони кишвар Баҳодур Усмонов ва Шаҳбоз Неъматуллоев имкон даст то соҳиби рохат ба бозиҳои тобистонаи Олимпии Токио 2020 гарданд. Санаи 11 март Баҳодур ва Шаҳбоз дар хӯозмои даври боксофи мусобиқаи интихобии Олимпӣ бар арифони худ аз боло гардида барои ҳайати Олимпии кишвар аввалин рохатҳоро таъмин намуданд. пас аз бозгашт ба ватан парчамбардорони меҳанро дар як фазои тантанавӣ истиқбол намуданд. чун Баҳодур ва Шаҳбоз донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саид Мумин Раҳимов мебошанд, роҳбарият ва донишҷӯёни ин даргоҳ дар даст парчам овеза соатҳо пеш дар сани фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе ҷамъ омада буданд. Благодаря поддержке всем, кто нам помогает, скажем так, мы добились этого успеха, принесли 2 путевки первые и поднимаем флаг таджикский. И дай бог на Олимпиаде покажем хороший результат. Также мы являемся студентами физкультурного университета в разных факультетах, тренерских и спортивных факультетах. Раҳмат ба халқи тоҷикина чихеле ки мо дастаи то медромадем дастгирӣ буд мо дар ростига мотивация мешид. Ростига мо уже путевкаро гирифтем, уже як шаг дига монда ба Олимпиада мо тайёрӣ мебинем дар Олимпиада медал биёрем. барои ба даст овардани гузарномаи Олимпӣ Сумайя Қосимова хеле наздик буд, аммо Сумайя дар даври бокс-оф мувоҷиҳи шикаст гардид. пас аз бозгашт ба кишвар сармураббии тими мунтахаби бокси мамлакат Мирзо Шамсиев чунин ибрози назар намуд. аз мусобиқа мо хостагиро гирифтем рохат барои Олимпиада 2 нафар. программае ки мо доштем 1 то 3 нафар. духтора камакак натавонистанд ин кора кардан. вазни Сумайя пасттар, баъд ҷавон 19 сола. дар мусобиқае ки мо иштирок кардем занако 25, 27, 29 сола, баъд бисёрашон чемпионои ҷаҳон, баъд чемпионои Осиё. барои ҳамин то бозиҳои Олимпии Токио 2024 моҳи дигар боқӣ мондааст ва ҳайати Олимпии кишвар имкон доранд то соҳиби рохатҳо ба ин маъракаи муҳташами сол гарданд.